30 март дар шаҳри Хуҷанд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин корхонаи муштараки истеҳсоли профилҳои пластикӣ ва алюминии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Афранг Пластикро мавриди истифода қарор доданд. иттилоъ дода шуд, ки корхонаи истеҳсоли профилҳои пластикӣ ва алюминии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Афранг Пластик дар минтақаи озоди иқтисодии Суғд аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Тоҳир Олимӣ бо ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ сохта шудааст. Корхона бо навтарин дастгоҳу технологияи истеҳсоли кишварҳои Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Чин муҷаҳҳаз гардонида шуда, маҳсулоти рақобатпазири ба содирот нигаронида истеҳсол менамояд. дар ин ҷо мувофиқ ба завқи харидор дару тирезаҳои пластикӣ дар шаклу андозаҳои гуногун омода шуда пешниҳод мегардад. тавре ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гуфтанд, саноаткунонии босурати кишвар ҳадафи чоруми миллӣ мебошад ва инчунин давлат ва ҳукумати кишвар таъмин намудани пешрафти соҳаи соҳибкориро яке аз самтҳои муҳими фаъолияти худ медонад. дар асоси ин суханҳо ва бо дастгирӣ ёфтани соҳибкори ватанамон Олимӣ Тоҳир аз тарафи президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз корхонаи нави истеҳсоли профилҳои пластикии Афранг Пластик ба истифода дода шуда боиси хушнудист, ки 100 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд ва аксари кормандонро ҷавонон ташкил медиҳанд. бо ҷои кори доимӣ таъмин гардидани ҷавонон ва ба истифода дода шудани корхонаи нав имконияти онро медиҳад, ки ҷавонон дар кишвари азизи хеш фаъолият карда зиндагии хуби худро фароҳам меоранд. мо кормандони ширкати Афранг Пластик сипосмандии беандозаи худро ба президенти ғамхорамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ва ваъда медиҳем, ки баҳри пешрафти Тоҷикистони азизамон саҳмгузор хоҳем буд. иттилоъ дода шуд, ки ин корхона калонтарин иншооти соҳа дар минтақаи озоди иқтисодии Суғд буда 70-80% маҳсулот ба хориҷи кишвар содирот мегардад. корҳои сохтмонӣ дар иншооти навсохт қариб 3 сол идома ёфта, дар ин муддат зиёда аз 100 нафар сокини маҳаллӣ ба кор ҷалб шудаанд. корхона дар як сол имкон дорад то 6000 тонна маҳсулоти пластикӣ омода намояд. ин иқтидор баъд аз 3 соли фаъолият солона ба 8000 тонна ва шумораи коргарон ба 150 нафар расонда мешавад. ҳоло дар корхонаи мазкур 100 коргар маҳсулоти тайёри пластикӣ ва алюминиро мутобиқ ба талаботи стандарти аврупоӣ истеҳсол менамоянд. хеле хушнуд ҳастам, ки қисми коллективи ширкати Афранг Пластик мебошанд. маҳсулоти истеҳсол мекардагии мо бо масолеи аз давлатҳои мутараққии Олмон ва Кореяи Ҷанубӣ харидорӣ карда шуда истеҳсол мешаванд ва ба талаботи аврупоӣ ҷавобгӯ мебошанд. барои ҳамин маҳсулоти истеҳсол мекардагии мо бо сифати баланд ба мизоҷон пешкаш карда мешавад. барои фазои озод, барои кор ва фаъолият бурдан дар чунин заводҳои пешрафта миннатдори худро ба ҳукумат, соҳибкороне ки чунин шароит барои мо коргарон фароҳам карданд, миннатдори худро аз номи ҳамаи коллективи сехи худомон ва завод баён мекунам. ман корманди истеҳсоли профилҳои пластикӣ ширкати Афранг Пластик дар шаҳри Хуҷанд мебошам. бо дастгирии пешвои муаззими миллат чунин ширкатҳои беҳтарин ба монанди ширкати мо Афранг Пластик дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд шуда истодаанд. раҳмат барои дастгирии пешвои муаззими миллат, ки дар қаламрӯи ҷумҳурии Тоҷикистон чунин корхонаҳо зиёд шуда истодаанд, ки мо ҷавонҳо бо ҷои кори доимӣ таъмин шуда истодаем. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоии иқдоми соҳибкори ватаниро дар самти ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ва таъмини сокинон бо кор муҳим арзёбӣ намуданд. иттилоъ дода шуд, ки дар шаҳри Хуҷанд ба рушди саноат ҳамчун соҳаи афзалиятноки иқтисодиёт таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, корхонаҳои муосир бунёд ва сатҳи иҷтимоии аҳолӣ беҳтару хубтар гардонида мешавад. танҳо дар 3 моҳи аввали соли 2025 дар шаҳри Хуҷанд 9 коргоҳу корхонаи нав сохта ба истифода дода шуд, ки ин мисоли равшани рушди соҳа дар ин гӯшаи диёр мебошад.